салому алейкум дӯстони азиз, иншоаллоҳ ки ҳар як кадоми шумо сеҳат саломат ҳастед. хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. Ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи 46 микрорайон. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 173 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар наздики хона садик мактаб мебошад. доми 9 этажа мебошад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Саховат автоцентр, пеши заправкаи Газпром. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар центри шаҳри Ҳисор. як хонага квартира дар 12 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. дуто лифт дорад. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, посёлкаи комбинат. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоаллоҳ арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, кӯчаи Айнӣ. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, 14 микрорайон. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сиве доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешавад. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед.
Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. Доми 6 этажа мебошад. 70 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа дар назди мактаб Садиқ литсеяи туркӣ. духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар Қурғантепа. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 57 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед.